هنا أصحابي هنا أحبابي هنا حبيبي اللي دق بابي هنا شمسي هنا قمري هنا نيلي وهنا غرامي هنا أبويا وهنا أمي هنا عربي وهنا دمي هنا بلادي وهنا التادي وهنا هيكونوا أحفادي هنا ماضية وليالية وهنا ذكرى كانت ليا هنا أصحابي هنا أحبابي هنا حبيبي اللي دق بابي هنا شمسي هنا قمري هنا نيلي وهنا غرامي هنا أبويا وهنا أمي هنا عربي وهنا دمي هنا بلادي وهنا. ассалому алайкум тамошобинони азиз, имрӯз боз мехоҳам канали Апаи Замираро як бор дига барои шумо хотиррасон кунам. Барое ки бори нав овардиян, як бор дига ман ёра барои Апаҷона каналшона барои шумо шинос кардагӣ будам. ҳозир бори нав овардиян ай Турсия, чӣ ки мо шумо медонем ай Турсия дер бор бигем бор заказ кунед дер мебиёя. Авай борошона получат кардиян ҳамаи нами киртаҳое ки шумо дар экран мебинед наличӣ доранд ва наборҳои омез ҳам доранд, тиллоро ҳам мефурӯшанд. Силкаи каналшона дар якум комментария закрепид мекунем, дуроен ҳатман зиқ намешен. Имин нама як соат тамошо кардам амин тиллоҳошона, беҳад тиллоро нағз мебинам. Киртоҳоям аҷоибот стоиши бигем фасон ҳамаш бигем солидни современни ҳар хела ман нағз мебинам киртаҳои ҳар хелара чӣ ки дар экран мебинем ҳамаша наличӣ доранд. бо хайхтон дуроен тамошо кунен каналшона. Якта видео не 1000 видео доранд, бигем 1000 намуд платьяҳои спортивни турецкиҳои фасонаак доранд. ҳатман дилхоҳи хитона шумо меёвен, иншоалло ма боварӣ дорум, барое ки ягон кирташ безеб нест. иш аишда хушрува иш аишда. Хая тамошо кунед тамошобинони азиз. Як ду намудаш ай ҳамиҷа дорум, тамом анаёша мега нав овардем, ҳамашон фасонаки хушрӯ. ҳатман дуроен дар каналшон подписатсия кунед ки аз борҳои нави меовардагишон бохабар шавен. Пешакӣ ба ҳамаи шумо раҳмат. Худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. Принсесса моя, ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. имрӯза влога ин духтараки хушрӯакам сар кардам. Саҳар кати як бигем дастурӯша шуштум. И дастурӯиро агар медиден шумо я ручкая гирифта ёфта ҳамаша қашқа када партофта. Ручкаи руша хела равондум, кам кам паякош ҳастанд. киртаи бибиша пӯшондема, бибиш ба дастош духтагӣ киртая пӯшондумша. Сарша бофтум тамошобина. Сарша имрӯз дига хелапша бофтум. аз нишониси бе ина бе ина яхе бофтагим сарша намешинада яҷо. Фотима пишта дор духтариёча, пишта дорда духтариёча, пишта дор пишта анак ина хушомада машаллоҳ духтарима. Фатимаҷа, Фатима, красотка моя. киртаи тоҷикӣ духтари ма дар бо хушрӯи бад безеба. бисёр дора ҳоли тобистон мепӯшонемша. айнми дар тиреза меброя мошино мегзарам. Да гуфта места ҳамаи мошиноро. тамошобинони азиз, имрӯз субҳи бигем 31 декабри соли равон бигем соли 2021 сол ва дамо берун минуси 32 градус хунук. ҳамаша ма хушрӯ када қати овозои гӯспандо гав задагӣ будам. чӣ хеле ки намедонам ҳамихе шамол овозом канда ҳаст рафтай. барои ҳамин қадр хостум камтар азучка кунам. хеле қатинон суҳбат кардагӣ будам, дар саволтон ҷавоб додагӣ будам ва мехоҳам ҳамхе азучка када гав занам, шоби овози шамол гӯшҳои шуморам нахароша гуфта. овозе ки дар берун гав задагӣ будам куштам. аввало ҳазор раҳмати Аллоҳ барои комментариётон, барои дилбардоритон, барое ки дар ҳаққи мо дуо мекунед. тамошобинони азиз,
ва саволи беҳад бисёр додем ки ман чапдаст бошум. Не, тамошобинони азиз, ҳамун рӯзи навори гузаштае ки буд, ман видеора пеши экран кати видео кардагӣ будум. Агар ки экрани пеш кати навор мекардай, ҳамихе чапана нишон медодай, ҳамихе худам дам неприятнишид. Гуфтам ози ҳама фикр мекунанд ки корои ман ба дасти чап май, ҳамин хелам шуд. баъд бо савол додем ки кай шумо 30 сола мешавед? Фақат 29 сола мегӯед. иншоалло иҷабор 27 марда 30 сола мешавам. ба якта апаҷон боша, хоҳарҷон боша, беҳад комментарияи бигем дилхарошкунанда навистай. Албатта ки ман хафа намешавам, лекин ман мехоҳам ки дар саволаш ҷавоб диҳам. наистай ки ту худоро шукр гуфта шин ки мақсад шавҳарту гӯшт оварда, ҳечка гӯшт надораю. Я хеле одамо нони хӯрдан надоранд, ту бошӣ гӯшт дорӣ. Не, апаҷони азиз, кадоме ҳасте хато мекунед. Дар давлати Россия ямане хонаи ҳама пури гӯштае. Алҳамдулиллоҳ, файзи баракати иҷабо бахучай, коро нағзан, мардако нағз кор мекунанд, оиликошон нағзай, мераса, зӯршон мераса. Ямоне камбағал дорада иҷа. Ва махма боям намешуморум, лекин дора. баъд барои чи савол да ман ҷавоб гуфтам, барое ки барои 4 килои гӯште ки шавҳарам ба мара мебиёра, мақсад вай апай ман мада миннат кардистайда, ки мақсад и як миннат мешава, барое ки мақсад хаб куда гӯштуд меёра. мо ҳамин занҳо барои шавҳаромон дар ҳамин Россия, давлати Россия сабру тоқат мекунем ва ждат када мешинем, мақсад кай ай кор мебиёянд. Ва ман ҳамин ждата бигем 10-15 рӯз ждат мекунам. Як бор меоя, як батальон бигем ардака катиш мебиёра, бо мерава. ҳамин қашдам ҳазорон бор шукр мекунам. ман ягон бор ношукрӣ накардам, беҳисоб шукрона мекунам. ва чӣ гуфтанем ба ҳамин апаи азиз? Ба аввалаш ки ман хизмати шавҳарма 100% ба ҷо меорам ва ҳақ ҳуқуқ шай ки барои мара биёра, бояд ки аз ин да зиёд биёра, барое ки ман кореро ки ман мекунам, подавон бигем намекуна. ҳамин ба ака надора, додар надора, гуфта ҳама кори вазбинша мекунам. ба дуюмаш ки онсе ки меёра ман маҷбурш намекунам ва онсе ки мебиёра айпили фарзандои худам мебиёра, барое ки давлат барои ҳар як фарзанди ман то он ҷоеро ки ман медонам 12,000-36,000 ҳар моҳ метия ва 4 кило гӯшт агар адсила қиматам боша 3,000 мешава. Адсила бигем ки дар як моҳ мақсад як омадагиштам биёра, мақсад барои мо 10-20 кило ор, 5-10 кило равған, мақсадам қале биёрам, мумкин ки 10-15,000 шава. мақсад мо ҳамо пули давлата полностью мо даже намехӯремаш ва кӯдакои ман уқа хӯрорам нестанд. алҳамдулиллоҳ мекунам ки худованд ҳар як каса, ҳар як он шахсе ки ба дунё меояд, ана ҳамон шахса худованд ризқу рӯзиша нависагия, на аз он ҷумлае ки ӯ бой ҳаст, камбағал ҳаст, нон дора надора, худованд ризқи ӯро меора аз як ҷо не аз як ҷо барои ӯ бандаша мерасонад. ва як хоҳари азизи дигамон навистиянд ки и сайда дурӯғ мекуна, видеош дурӯға, ягон занак и қадар сабру тоқат намекуна, и барои пешравӣ каналаш мекуна. Не, ман 4 сол шид ки дар ҳамин ҷараёни кор мекунам ва корҳое ки ман мекунам бо ними дигаша бигем видео кардагӣ нестам ва он ҷои корҳои сабукака ба навор мегирам ва аз ана ҳамон сухани хоҳармо навистагӣ ман даже фахр кардам ки шояд ӯ дар ҷои ман меистоду сабр намекард. мумкин сабркунанда набудай, барое ки дар ҳар як комментария даромада ҷавоб навистай. ман ҳамон комментариҳои навистагиша удалит кардам. сабаб дар чӣ буд ки меёфт подписчиконе ки мақсад тарафи мара бигирану ӯ хоҳар қатӣ мақсад чӣ бигӯм баҳс кунанда ва ман нахостум ки дар комментарияи ман якдигар қатӣ баҳс кунанд. барои ҳамин комментарияша удалит кардам ва хостум ки дар навор бигӯм. ва боқӣ барои ҳаматон ҳазор раҳмати калон, барои дастгириҳоятон беҳад миннатдорам аз ҳамаи шумо. тамошобинони азиз, дар инҷа якта тортча бигем, якта торти майдаҳак тайёр мекунам. ҳатман то охирша тамошо кунед. дар охираш мегӯм ки барои ки тайёр кардестам.
6 дона тухм қатӣ, 6 дона тухма ай сафедиш ҷудо мекунем. Ҳар вақте ки чизе тайёр кунам мегӯям рецептоша бугу охӣ. Хулоса сафедиша қатӣ 6 қошуқи калон шакар хушрӯ када лад мезанем то саб сафед шуданша. баъдан зардиша меандозем, хушлу лад мезанем, саросима нашавен. Я хелотон мегӯен ки бисквити мо дам накард, мобайниш часпак омад. Барои чӣ? Барои ки ана ҳамин моменте ки сафедира кати шакар шумо мезанен, шакара ов намекунен, да нимколазанак мекунен, ба анаму шакар дар вақти пухтан ов мешавад, часпак мебиёяд бисквити шумо. Барои ин кӯшиш кунен ҳами як 10-15 минут ҳамун сафедира бизанен, ҳамун бисквитам аҷоибот фасонак мебиёяд. баъд 6 қошуқи пурпури калон бигем орда, як пачка разрихли тило ванилин дохтум. баъд дига ба миксер кор накунем. лопата кати фақат ба як тараф, соат кадом тараф тав мехӯра, анами як тараф кати фақат омехташ мекунем. камтара қиндай омехта куниш, лекин хушрӯ кунем ки орд кулла назанада ягон ҷош. Ва як қошуқи калон бигем нами рӯғани авқоткунак андохтум. ҳамаша хушрӯ када якҷоя кардам. формаҳом бигем ки калон-калони баъдан ами формаи пирогпазакумда тайёр мекунам. барое ки ӯ шахседа ки ман мебарам ҳами яхдаши я шавҳаршан. инами хе дар формаи пирогпазакум рехтамаш пергаментни бумага мондум. анаки дар духовка ман 150 градусда мемонумаш, қариб ним соатда тайёр мешавад. дар иҷа крем беларияра қатӣ 2 қошуқ ё 3 қошуқ шакар дохтум. хушрӯ када лад мезанем то сахт шуданша. баъдан ман зугушони молоко андохтум. инам хали зугушони молоко бигем 1 стакани майдаҳак андохтум, ба чашм андохтум. хушрӯ када ба миксер задам бигем анами крема. баъд дар охир сметанара дохтума миксер накардам, барое ки миксер сметанара ов мекуна. ходва 20% 30% ҳам боша мулоимаш мекуна. Аман намехоҳам овша бигирам, барое ки қандов намекунам, мегӯям ба ови худаш питаться кунам коржико. тамошобинони азиз, коржик ма бигем пухтам, бридимша 3 қават, 6 дона тухм буд. баъд нами даҳнаки кришкам дадидим ки размиракай ҳозидаи фалга мекашам. ак барои чӣ фалга мекашам? Фалга бо аки тозаи хушрӯи аки ҷазир неста, просто аки бо аккуратни фасонак мешавада ӯ. ҳозир фалга мекашам. баъд ҳа якта қабатоша крем мекунем. ونلمدح محمد أبو بكر صديقين، ونلمدح محمد أبو بكر صديقين. نظره نظره يا سيدي يا صاحب التحقيق، إلا نظره يا سيدي يا صاحب التحقيق. وانا داخل على عتابي على القبة الخضراء، وانا داخل على عتابي على القبة الخضراء. نظره نظره يا سيدي كرم العالي والزهراء، إلا نظره يا سيدي كرم العالي والزهراء. وانا لمدح محمد عمر ابن الخطاب، وانا لمدح محمد عمر ابن الخطاب. نظره نظره يا سيدي يا ملهم للصواب، إلا نظره يا سيدي يا ملهم للصواب. وانا داخل على عتابي على القبة الخضراء، وانا داخل على عتابي على القبة الخضراء. نظره نظره يا سيدي كرم العالي والزهراء، إلا نظره يا سيدي كرم العالي والزهراء. وانا لمدح محمد عثمان بن العفاني، وانا لمدح محمد عثمان بن العفاني. نظره نظره يا سيدي يا جميع القرآن،
إلا نظره يا سيدي يا جميع القرآن. وأنا داخل على عتابي على القبة الخضراء، وأنا داخل على عتابي على القبة الخضراء. نظره نظره يا سيدي كرم العالي والزهراء، إلا نظره يا тамошобинони азиз, ина тор тайёр кардам. Ака бигем ки ма кулинария нахондам, иншоллоҳ дар оянда дар планом ҳасте ки обязательно 3 моҳ буде мехонум. Чанд сме ки боша, ма анами кулинарияра мехонум дар оянда. И торта барои маълимаи бачаам кардам, барое ки ҳамсоямонай ди накарданӣ будам. Чӣ хеле хушим надод. И саҳар кати давай дидим ки да ватсап навистай, акувайк ҷумина ки мо встречат намекунем, навистай, ответиш надодум. Хестим теза я торти майдача пухтам, я занушӯи калонсолан зиндагӣ мекунам. Хай гуфтам бурдатиам всё равно одам тоҷикои хумонам ҳам хеле ку маълимодая чӣ мебарӣ мети. Аки и намефаҳма ки масади праздники мо нестай. Хай лекин ма да ид ёра вақте ки хона файрод мекунам, ам дугонома мада падарка мебиёранд. Хай ака барои рӯйхотири бачаам, барое ки бачама дарс метия, инам хеле тортча кардам бигем. Хай ба фикрам ки хушрӯ кардам. Гуфтиам рӯсо ки строго не судите меня. Инам хеле глако мондум, глирозама монда наметонум. Ана барои ҳамиқа мегум ки кулинария бихонам насиб иншааллоҳ. Ҳамаша бо розигии Аллоҳ ёд мегирам. Дар оянда беҳад планҳом калонанд, бисёранд. дар ҳаққакам дуо кунед ки худованд ба ҳама орзуҳои некам бирасонама. тамошобино, шав ҷирғот ховкадагӣ будам. Ай саҳар то ҳозира бигем да халденинг буд. То инами уже намози аср шидамо. шире ки ай узанак мегирифтам, нисбати шири и ҳамсоям говам ҳар хел мешидай ғавстар буд. Баъд ман чӣ хел мекунам, ҳами шири хонагира 3 литра бигем ки 2.5 литрш мекунам да меҷӯшонам. Да алои паст ҳами шира буҷӯшоне, ҷурғоттон ғавс мебиёяд. Не ки ман ба чака овардагӣ будам ай Новосибирск, ба чака ховкадагим ҷурғот. Баъд қурут ҳам мешава, агар набоша аз даҳан шавҳӣ кунам. баъд қурут ҳам мешава. Тамошобино, инами фрукти овашиё да қурут мефурӯшанд ку 2 таша биёре, камакак ок не мешава ҷурғот. Неким хушрӯ омадагия, бад нест. Не бисмиллаҳирроҳманироҳим. қошкум бира сахт шудагия, болош қаймоқош истода, неким хай сахтаки созай. Чӣ хеле ки ай узанак меомардам ку чӣ хел ғавс мешид. Шири вай говуш, шири говуш забзар буд. Ай зана камтар сафедча ҳай. хай ба ҳар ҳол ҷурғот ай. Халта дорум, метонам да халта брезм чакаш кунам, ман неким намефурам. У кара чака кардам, тез тамом шид. ҷурғот бо камтар бисёртар мебара. ҷурғоти ба маза. ҷурғот ай хай. инам хали. ма ва Муҳаммад ҷурғот мехӯрем. Мустафо Фотима намехӯранд. тамошобино, имрӯз бигем авқот накардам, барое ки пилмен буд. Пилменмон камтар зиёд кард, камтар картошка бирён кардам. Баъд рогаликомам камтараки дигаш мондия, неким беҳад ба маза. Кӯдако хушрӯ хӯрданд. рӯзи да рӯз яктагӣ да дастшон хӯрда гаштиянд. пур ба пур буд ами лаъле. барои мо иштиёи таом, касоне ки хӯрдестиянд ба шумо нест ҳамчунон. иҷа тамошобинони азиз, баъди шом бигем пасудаҳое ки торт пухтам, обед кардем ва дастархоне ки барои шавҳарам ҳамавақт меомад, да падносо бигем қанд, мавизу донаву чизе ки буд тайёрак буданд. имрӯз хостум ки ҳамаша да пакетако отдельно бигирам, барое ки 1-2 рӯза дердери баъд мебиёнд ва намехоҳам ки дар таваққуф беста. Фотима адресоша ёфта, ҳатман рафта қандоро оварда газета парафтан мегирам. ҳамаша салафан карда бурда як чекак дамондум бигем. ҳами падносо нами лаълиёе ки сирнокиянд, ҳамаш ай ҳамо қанду донагиёянд.
хак баъди торт пазӣ чӣ хеле ки медонӣ ҳама ҷо ҷазир мешавад ва ира барои чӣ навор кардестам ки якта подписчик навист ки апаҷон як бор ҳами пасудашувитонам навор куне мада интересния барои ҳамиқа камакакам боша барои ҳамо аппаҳай хоҳарай навор кардам кӯшиш мекунем ки дар ҳамаи саволотон ҷавоб диҳем ва чӣ хеле ки мебине Фотима агар ҳечи наги ҳами штатифа мебира дар замин мезана агар ба як ҳоли зоре намедонем чӣ хелеш кунем ай пеши телефон усу намерава барои ки ман экран каси навор кардестам ина тамошош кунед духтари хушрӯи марака тамошобино чистота тамом кардам ҳамаро шуштум гирифтам бигем кухни майдаки ма майдакам боша барои ма волшебния ҳамаи чӣ пухта мешавад ва устали корим инами ҷама кор мекунам ҳамаи шоколад инами шоколадҳое ки ҳамаш дар ҳамин тазика ҳамаш айми соли нав бигем додагианшона ёшаку маълимашон дод баъд кадами наистагӣ буд ки шумода шоколадҳои хушрӯ додиян мода фақат мармелад додан не мода шоколадҳоро мо пулар худмон додагӣ будем 1000 сумира кило ҷамъ кардагӣ будам барои ҳамқа шоколадҳои хушрӯ додагӣ буданд ба гуфтан мармелад барои чӣ да кӯдак наметӣ я вақтое фаҳмида будам ки мармелад ҳаромай бо намедонум барои ҳамқа надода будам шона ҳамрӯз хӯрдам барои пагаҳ тайёрӣ бо ай пагаҳ саҳар насиб иншааллоҳ видео кунӣ инаи зонаи бигем пухту пазо духовка ба и блендера пурсиден блендер не ман айфабелик нагирифтам гуфтан ки айфабелик гирифтагӣ не ман айфабелик нагирифтам Мне шоколадку хочется. по чуть-чуть бачам шавай много нахоре свети телефон гири на чашме Мустафа Мустафа думаешь да какой выбирать Черничный вкуснее клубничного. А чернику люблю. много нахоре ки зубиётон дар мекунад Я просто хочу одну. А я клубнику. вообще не дуруст шуд вообще шоколадчо нададум гуфтам нахоре О, тут еще есть какой-то. Я чая. ҳозири ангироро овардам дар болои ӯ ки рехтам дидам дар болои палтенса парафтагӣ будам ҳозир салофанро кандам ҳамашу дар як рехтам чая. А чая можно мне вот это поесть? можно С орехами. Я люблю орех. тамошобино бегаҳи рӯзи 31 бигем намрӯз 31 пага тамома 2022 сол медроя ҳамихе берун монхона кай тамошобино минуси 35 бовар куне дер буромадам сабаби дер буромаданам да чия шома хондум хела истодум ба буромадам барои гуфтум ки шабона ханак мешавад гишна намонам гуфтум барои ҳамқа дер буромадам ҳозир ҷаву бухалира рехтам шуна авёса бихран каҳат задтарид кардам дар драни оғул кашидам ҳамара бурдум бине чанд қаҳакш монд полностью кандам қариб дровардам дупараҳа тапидам дар драни оғул камкам барф боридестай дар ӯ мобайни қишлоқ мон чӣ кардиян калонкоҳо мондагӣ рӯсо соли нави қайд кардеста музикашаки ба тарафи моро намеём мобайни қишлоқай бурдум торта да ӯ зана ки ҳамсоя дидум гашта омадам да дидум шонада бай ҳамсоямон калонка мондагӣ ҳоли лижа кардиян хеле чӣ мегӯян каток кардиян ҳоли пагаҳ яке бишава Муҳаммад Мустафоро барам каток кунани қаба нишонтон меси муҷорат лоса бурдум торт беҳад маҳқулуш шид ҳам қаачоқум дора раҳматум гуфтеста мега дига ихили накӯ на биёр мега ҳечи боваям я салафан пурри шоколад барои кӯдакура дод бо 3-4 дига алпенголду бо палатенсаву падарка дод ҳамиқа намегирам гуфтум мега ки ту ихе сюрприз кардида мама ҳечи нагуфта будум шада саҳари мара
ном годум нависароӣ кардагӣ буд. Ман ҷавобаш надодуму торт гирифтам рафтам хонаш. Зора дора ки биё қатима ин қаҳак бишида я стакани чой бихӯрем. Якумин одаме ки мара мега ки биё дар хона бишинем чой бихӯрем. Медонам ки ман намедорам. Намеган мара. Ана ин ки намеданист ман гуфтам не раҳмати калон гуфтаму кӯдакам дар хона ҳанд гуфтам тоқаҳанд барои ҳамиқа наметонам. Хай чӣ хел бигум боям дар мобайни қишлоқай хонашон телефонома набурда будам да телефон дорум да дасти кӯдако додагӣ будам ки муфтик тамошо кардаш не давида када бурдам додум ай суку тез тез рафтам ай усу давидам инам хали ҳозир икако бихӯрану ба будроян дамҷа боша бо ҳамаи шумо худоҳофизӣ мекунам. Раҳмат ки то охири навор бо мо будед. Раҳмат ки наворҳои мара дастгирӣ мекунед. Раҳмат ки комментариҳои беҳтарин менависед. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. Беҳад хурсандам ки ҳамаи шумо қатъи ман ҳастен. хоҳ гапи бад binavисен, хоҳ гапи хуб binavисен. Сёрано медонам ки диде видеора. Раҳмати калон ҳами бине тамошо куне ҳами дастгирия тамошобино. Лекин хоҳиш мекунам ҳами лайк беплай ҳатман бимоне. Ҳами лайк ҳами тамошо ки каде лайка бимоне охир. дизлайкора ютуб маҳкам кардагия кадоми дизлайк ҳамона нишон наметиҳа ютуб худаш маҳкам кардагия дизлайкҳои одамора. ҳай чӣ бигӯм худованди карим ҳамата дар паноҳи исматаш нигаҳбон бошаву то солҳои дига то солҳои дига дидорбинӣ. имрӯз охирон рӯзи соли 2021 пага 2022 иншоаллоҳ дар соли оянда бо наворҳои нава интизор бошед.